салом алейкум ҳамватонони азиз, номи ман Наёб. Ҳамватонони азиз, бисёре менависем ки исоқифоӣ баъди сухан мегуфтӣ барои дуруни СИЗО. Ҳамватонони азиз, ман бисёр чизо гуфтанӣ, оне ки пӯст прокуратура ба назар бигирад тамом. Ҳамватонони азиз, ман гап мезанам ай дуруни камера, ай камера дурун. Вақте ки медурен ҳамватонони азиз, уҷода закон дига закон ай, ба гуфтаи во. Не ки ман вора на се буква нанашон кардам, не ки медурои уҷода калони хона дорай, уҷода бизи хона астай, уҷода гавнои хона астай, ҳеҷ кара писа накун, бародари азиз. Ҳеҷ кара. Пеши ҳеҷ кара сар хам накун, пеши ҳеҷ кара гапша нагӣ. Просто қонуншиканӣ накун. Касе чӣ коре мекунад, ман калони хонаам, фалон фалон, бугӯй на 3 буква, короче, бародари азиз, ранги ман. Иди на, иди пошёл вон туда, куда надо. Қонуни худта ҳимоя кун. Мужик бояд бестад, ҳамватонони азиз.